بیا با او کمک کنیم. بیا. دادر جان احتیاط کن. بیا این رو من بگیرم. انا آهسته آهسته. دادرجان дар чунин ҳолат аробачаат бошад хубтар? албатта хуб аст, вале барои харидории аробача падару модарам маблағ надорам. майли, рав додар, рав. агар пул медоштам барои ҳамин кӯдак як аробача мехаридам, фақат хайр мекардам. хайр, лекин сад афсӯс. барои чӣ афсӯс? роҳи ҳалли ин мушкилӣ ҳаст охир. ба атлас такси занг мезанем. ҳам ба ҷои дар корӣ мебарад ва ҳам аз нои мо хайр мешавад. алё, ширкати атлас такси? ана сари вақт расида омад. бале, атлас такси хеле масъулиятшинос аст. гузар. рафтем. ширкати атлас такси иқдоми наверо ба уҳда гирифтааст, яъне иқдоми хайриявӣ. аз ин рӯ мо сиҳату саломат ба хона мерасем ва аз ин бошад мо ба дигарон кӯмак мерасонем. фаҳмон. ин кӯдакро шинохтӣ? ана гуфтам ку. ҳам сайёҳати бароҳат, ҳам хайру саховат. атлас такси, мо ба хизмат тайёрем.